Салом духтарои зебо, салом апау хоҳаро, моҳи шарифи Рамазон муборак. Имрӯз мо бо шумо тарзи замокчаспониро медузем якҷоягӣ. Ана дар 3 метр материали барашка бари худаш туғри буд. Барои қа 3 тақсимиш кардем. Қад гирифтем, остин гирифтем, эзор гирифтем. Ана ин зиёдтӣ аз бари остин. Аввал чӣ кор мекунем? Байн пешакоро пешак пуштақда тақсим мекунем. Ана ин пешака байнша меоем хат мекашем барои донем ки куҷое. Ана бинед куртаи ман пора кардагӣ нест. Ман аввал ҳамин хел тайёр мекунам. Аввал то пешака тайёр накунам, пора намекунам. Замоки мо ҳанум хеле замок мешавад, замоки патайной нест. Инро чӣ хел мо мечаспонем? Рашотона гирен. Аввал дар як паплин ёки аз тарак аптачка пора кардам дар кор. Ман инқадр боло намудам даҳани курта, исинуш ҷои замок мешавад. Гардани мо 8,5, дарозии даҳани курта 16. Барам хел гирдак мекашем. Баъд 5 сантиметри чен карда то поёна меравем. Манам хел мавз хача кардам, бо ҳама меора мечаспонем. Мана дидед чӣ хеле омад. Баъди ҳами айрӯи хатотон мебирем. Тайёриш ана хеле мебияд, ана хеле аптачка. Тарафи поён бояд дароз бе. Ин ҷои замока. Замока часпонданда рашотша мегирем. Дарозии замоки мо 20 ма 20 намем, барои ки оҳанак дар поёна то поёна лапка намера. Барои ман 17-16 сантиметр мегирам. Анами оҳанаки ки дарунаш ровна ним сантиметре. Бояд рашоти байни анами медухтагӣ мо ним сантиметр чени оҳанако бояд биёяд. Мо байна хат мекашем ва аз ду тарафаш хат мекашем ки ами байни ду хат бояд чени оҳанакои замок бояд биёяд. Ана акнун инро мо мечаспонем. Чӣ хел ки шумо байна ёфта будем, байна ба байн туғри мекунем. Ҳамаша флизелин клей мекунем. Ба гирду ба гирд анан хел медузем. Поёнш камакак ним сантиметр 4 кунҷа мебиёяд. Байн барои наҷма шумо метавонед дастӣ бидузед ёки булавка бичинен. Ман рости гап духтумша. Ман аз тарафи қафози ман ба шумо нишон медиҳам. Тарафи пуштам духтагии мана бинед. Фақат ами қаҷоша ҷои замока духтагим ки наҷмба. Ана бо ручкаам нишон додам ки байна каждем ду хачаи ай ду тараф модагӣ бояд анамиқа рашоти замоки моай. Ман аввал гирду ба гирд медузам. Даҳани куртара гирд медузам. Даҳани куртара мебурам. Баъд ҷои замока мебурам. Мана нигоҳ кунед чени як падлапка ба мобайн аму лапка да мобайн мебиёяд, ай ду тарафаш медузенам. Чени аму байн бояд чени аму лапкачаи и тарафангитон туғ. Ана мобайнан хел закрепка монем ки кушода нашавад. Закрепка ҳатман монем. Барои бо як борга духтан, барои ини тарафи лабоша монда моз мебирем, куҷа анҷода закрепка мемонем. ҳар каме ҳар ҷо бурида барои тарафи қафо гардонда. Байнро бошад ман хел рост мебирем, то поёна наомада кунҷакҳои 3 кунҷа мебирем. И кунҷошам мегирем. Тарафи ростана гардонда даст дузӣ мекунем, даст қат медузем ки ҳамаш туғри хорава, утюг мекунем ки пасту боло набошад. Замок часпони анакун оддӣ часпонданаш ҳам хел оддӣ мешавад ки дига мушкилӣ надора. Болоро аввал туғри мекунем, и тарафша ай тараф туғри мекунену баъд гирду ба гирд мечаспонен амира. Камакак рости гап мошинаи ман ғам додак. Чӣ хеле ки ами резинкара хушрӯ надухт. Барои ами бисёр ҷои чи риштаом кандак, сӯзан ришташ кандак. И тарафшам ами хел болоро аввал часпонед, хайма ки алка туғри метавонам барои ҳамиқа вай накам. Шумо метавонед аввал ҳар ду болоро дузем барои пасту боло нашавад. Ана барое ки замок ин тарафш кушода шуда, ҳозир як борига медузем, 1 сантиметри замока лаб ба лабаш мебиёяд, барои замок мустаҳкам часпида иста.
ана метавонед даҳани киртаро дузен, мехоҳен дузен, нахоҳен не. Мисол ман хай духтумша як борга айболош строчка рафтам барои намешӯ чӣ қилай резин дараб клеёш кушода мешавад. мана духтаро нигоҳ кунед чӣ қи аккурат намуд. Аз тарафи қафоам нигоҳ кунед. утю када ҳамаша клейка қати туғри када рост мекунед. пушт аптачкара полностью мечаспонен. баъде ки часпонда буд кадем баъд мерка мебирен. На рости гап диден чанд ҷо сӯзани ма кандак рости гап барамқа камтар замок чанд ҷош каҷала омадак. шумо метавонед дар гирдишон хеле нигина часпон ранги куртои туркӣ.